дӯстон бидонед ва дар хотир нигоҳ доред. се чиз якҷо парвариш меёбад: гул, хор ва хушбӯӣ. се чиз парда мехоҳад: хӯрдан, зан, давлат. се чизро кӯчак фикр макун: фарз, қарз, мариз. се чизро афзоиш диҳед: ақл, ҳиммат, муҳаббат. се чиз аз ҳар як ҷудо мешавад: сурат, сират ва қисмат. се чиз инсонро табоҳ месозад: ҳирс, ҳасад, ғам. се чиз бародарро бо бародар душман месозад: зар, зан ва замин. се чиз ҳофизаро қавӣ месозад: рӯза, мисвок, тиловати қуръон. се чиз дар зиндагӣ ба инсон як бор дода мешавад: умр, вақт ва волидайн. ҳамеша дӯстонам ба қадри ин неъматҳо бирасед.